Ассалому алейкум бародаро, подписчикои YouTube канали Топ Мошино 01 ва Топ Мошино канали главни мо шумо хуш омадем ба канал. Бародаро ма садқа апо дударо кадоме медро мора тамошо мекунед, як донаи лайкора бизанед. Ами гуфти гапо ами чанқа лайко зиёд шидам, камон саратса мекунем, мошинои нархои дастас партем. Ай лайкои ки шумо муда мемонем бародаро, ягон сум ба худо қасам фоида нест. Ами лайко чанқа зиёд шид, ами видеои морам топ да мехезад, бо як бародари ғариби морам тамошобини мо меша, бо як обуначи моша, ай нарх навои мошин бозор, бо яъне курси меша. Бардару масадқа кадоми да чи намуд мошин махлай зери комментария да бинависе, насиб боша бозори оянда омада якта рӯи комментариҳо вибур мекунем, мошинора сиёмка мекунем. Бардару медонед ки дар канали мо шумо старт бозии бурнок рафтест, ки миқдори чиптош гарени кам монда, ма 1000 раматҳо мегӯям барои дастгирии беҳтаринтон. Бардару нархи чиптаи мо 45 сум 10 та бигирен. Як та туфа рақамои WhatsApp мо осонака 556 3 та 20 салом нест, чек та пату автоматиш диокчи бозӣ моша. Кадоме 10 дона чипта харидорӣ мекунад ва ногуфта намонум ки 10 донага чипташ фарқ надорад, кадом шоҳиҷоизаи мара бурд мекунад, дар болош як iPhone 17 Pro Max ҳисоби канали мо шумо да туфа мешавад. Ҳаматон да бурдборӣ хонем, иншоалло ки умедворам ки дастгириро фаромӯш намекунем, рафтем навори мошин бозорро тамошо мекунем, байнда дар нагуфти гапо и рекламачаи морам тамошо мекунем. Марамат бардаро ҷон боз як Opel дути абиони бардаро нархи дастрас. Бардаро 40000 поина видео нагзанда бо диққат тамошо кунед, лайкора бизанед шумо. Марамат як эди мошин чарх мезанем. Марамат ҳолати тараф солна уҷат дора ака? Уҷат утилам надора? Солона уҷат надошта, утилам надошта бардаро. Марамат ҳолати тараф. Ҳа музикаш ака бикуш. Музикаш абуш. Марамат ацекои қафош ну зада бардаро. Марамат ҳолати абшифконе ки салона китоб тозак бардаро, паталокшам бад нест. Марамат ҳолати абшифко. Руло шлиф даде дар пеш электра, коробка механик бардаро. И бафкин прастои авиони кадаги ё ки авиони то да чихели ки шито ки прастои дора. Биё. Капо чавардор. И мотор як ишаш прастои буда, значит по переходка. Марамат ҳолати фартуки пеш. Марамат чашкош варид нест. Хулас прастои авиони кадаги буда. Чанд сум акамони ман архсоз бугум ахме ки мотори як аш дора, як ишаш 16 дора. Не, як ишаш прастои 36 охириш ака. 36 охириш қимат нест ака. Мошин як даст гаштаги вагон ака мошин. 36000 сомон ака охирин нарх мега хаб биен ай пеш бо савдо кунем бардаро. Биё рақам табгу ака. 017 36 29 Марамат рақамо зери нода занзен лоқада бурем. Марамат бардаро боз як мошинчаи навбатӣ Opel дути абиони тозаш буда иш нархи гарени дастрас 99 ё 98 10000 сол буда бардаро хай ба амперо пеш ҳамивател фарош нестан ки фарои ро будошта бардаро лупадор. Марамат як иди чарх мезанем. Марамат ҳолати қафош бардаро ма садқа бизанем, аму лайкора нахуд чинем, я лайко қадр надошта бошем. Марамат ацекои қафош. ин қафош камтарак ним қаҷош задагӣ доштай бардаро, страшни нест. ҳолати салон хай нархш да арзанда паталокш кор дора. Коробка механик, климат контрол, до тарафа мултирул. Биё капо чой кака. Абиё мотор як 16 бардаро не ки ҳолати фартуки пеш қад стойкои ланҷрон ну зада буда бардаро. Нарх боша бардаро 35000 ака охири нарх моне қимат нест ака. 35000 мега ака охири нарх монега ха биём бо пеш савдо кунем бардаро. Мошин баъзе ҷояш мелич пеличовка кода 1.5 сум расход дора. Мошине ки нархда хело мекунам арзанда. Рақамо табуга ака. 93 424 47 70 Марамат рақамо зери нода занзе алоқада бурем. Марамат бардаро боз як Opel Astra хечбеки навбати нархи дастрас бардаро. Солош 98 буда ка. Солош 1998 сол бардаро. Видеоро нагзонда бо диққат тамошо кунед. Марамат як иди чарх мезанем бардаро. Марамат ҳолати қафош. Марамат ҳолати тараф як ҳолати багаж мебинем. Марамат ҳолати багаж қафош не ки но зада буда бардаро. Лаганошам ҷуз да тағорош гирехтагӣ нест. Марамат ҳолати тараф як ҳолати салонша мебинем. Марамат ҳолати абшикош. Паталоки тоза.
Дудар пеш электропакет, коробка боша механик. Бия капочак шока. Маравз як улат мотор шане, абио мотор як шаши простой. Улат фартуки пеш тоза, стойкой ланжирону нозада бардаро. Чашкой пеш қафо гуфт гапо бар. Нес як қафо надоран чашкой пеш доран кузуш тоза. Нарх боша бардаро 43000 сомон, боз муомила меша рақаму табен гуяка. 915 02 26 37 марама рақаму зер намуда зан зан лоқада бурен. بسیاری مردم راستی سوال میتن که نمیشه کمی نو جنبیده گپ زنی نه شرینار ما اگر نه جنبیم اگر کار پیش نمیره مرامت باردارو ستارت بوزی 45 می نویخمونا سر دادیم میتونین ایوزی چکاتونا پرداختن گیرین ایوزی جاتونا بگیرین که مقدار چیپتوژ کمش موندگه چی خیلی که باردارو میدونه بوزی ما هر هفته گذشته با دستگیری بهترین شما باردارو که وزوی ما را اهمیت ندیم وزوی ما کم تا گرفتگی گلاونی واجنی جوان نیستم واجنی شوجویزاتونه چی خیلی که میدونه باردارو در شاهدی ما و شما ستارت بوزی پیشنمون گذراندیم با رنگ هر وقته کدام شوجویزه مرا برد میکنه میبرم در دری خونش میمونم اوزای مرا باردارو اهمیت ندیم اوزای ما گرفتگی جمع واجنی نیستم واجنی شوجویزه شما سه تا شوجویزه مقدار چیپتو گرینی کم obshi количество чиптаи мо 3999 дона чия ис ҳастафи ки ман мондагим одамо медонем бардаро то 5-6 количествора мемонанд метонен айҳози чиптоотона харидорӣ кунем бардаро ҳаматон омад ҳама каса газ метем بسیاری مردم میگن که چخه اکم و چیپتا خریداری کنیم آسانه رقمای واتساپ ما باردارو جمعی 990 کنیم 556 320 این رقمی واتساپی کوری ما سلام نیستن چک کنن پارتن автомати اشتراکچی بازی ما میشین باردارو مسادقه داری بازی ما و شما 3 تا جایزه 120 تا конвертҳои пулӣ бардаро сечкачаи пеши бозор тай наве сиданчаи биқагӣ пеши бозор ваз 2107 32000 пробег дора мошин ай автосалон як даст гаштагият приставид ки дагиҷои хеле састани дар бозор нестай шеринар мисол шербачама метонам ки брам да 10000 ам хали мошин бихарам не ки чӣ дар кор мошини кашоли рехтагира 32000 пробег нархш 20000 30000 сомона нест шеринар ба камиш ай 56000 сомон арзиш дорам ин олаф хитон медонед хай бисёри бардаро ай ман мошин бурд кардагиам медонанд чӣ хеле мошинаи зур-зуршон додагим то ҳозира хизмат кардесанд даже зорашон мекунам мегум ака клиентай намефурӯшиш нея мега ака хизмат дай мошин ба ҳамин хотир гапон надорум парто чека ози бардаро якм очира дрм берун мошиноро шумо фақат тамошо кунед роҳат кунед бисёри мардум хитон медонед ки дрнои мошинора нишон намета ба кадом хотир усуш махфия не ки дрм берун мотор лӯбои ҷоша биёин айма қабул кунед шураҷон рафтем дрм берунори мошинора нишонте родной бадайда намурдем 07 ам дидем ки 32000 пробег дора тачкай салон ахай дидем хрошидагӣ надора оли ку даридагӣ паридагӣ усубеса ин 07 ки мошинае ки ман шумо да мемонам ин мардами хеле мичтад мекунанд ҳама дар ҳайронанд ки та айгиҷо меёвӣ ин мошинора ин ҳамаш ба хотири дастгирии беҳтарини шумоа ба ҳамин хотир чекапарто دیدی در نصیب نمی 07 شید اومدی ایما بردیشا باردارم اسادقا ای اس بس کدانا سلام لاز چک اپارت اوج تمام автомати اشتراکچی بازی میشه میای نمی 07 را ایما میبری
S-Class инае шоҳоҷоизаи главни мо у шумо мешавад шеринарки ба 45 см соҳиби нави сечкачаи буқагӣ мешавад. Коробкаш автомат, 4 дарш электро, обогрев сидени, ASR, полни фул комплектация, лабовои антиблик. Бача, ин сафи ки ман мондагим ягон зоти одами хеле мошинаи бақа намемона. Ака медонам шербачаи ман S-Class нест, не ки обури ҳами сечкаи абёни ай S-Class та баланда. Ё не шербача, гапум хатоае. Хато бошад дар комментарий обязательно бинавис. Медонем ки ҳами састани дар бозор 75-80 таи 90 ҳазор сомон ба камӣ шад. Ба ҳамин хотир чекапарто уже автоматии мошинча ай хидат мешавад. Деди мебарам дар дари хона шербача мебарам меспорам. Дига намхали вақтат хиш мегарди. Ҳамин навори мо бисёне 3000 лайк ва 5000 комментария бигира. Се каси шуморо ман соҳиби 16 Pro Max мекунам рӯзи эфир. Ай эфир ҷидо мекунем насиб боша ба шоҳидии худтон рӯзи финал. Ҳамаро ҷобаҷо мекунем. Се каси шуморо ман соҳиби 16 Pro Max мекунам. Ба ҳамин хотир стбс накӣ шербача лайк комментария чизе дори газ бите. Дига стбс накӣ. Марамат бардаро боз як Toyota Fielder Caravan бардаро Fielder яъне як универсал бардаро. Солаш 2007 сол варианти SK. Мотори як гашт бушака. Мотори як гашт бисёр мардум як гашт хоҳиш мекардан. Марҳамат бо нархи дастрас шохдор бардаро. Ака тренировка уҷато шанқай? Марҳамат ҳолати диско пачка 4 диска балон якла. Тренировкаш боша як моҳай бардаро як моҳи ровна тренировкаш мондагия шохдори заводской SK. Ана ҳуҷҷатҳои солонаш боша 4 моҳи дига мондагия бардаро. Не ки мошинча ака дизелни тоза бдаёз як ҳолати салон шумидем. Дар қафо электропакет, марҳамат ҳолати салон, потолок тоза, бесключевой доступ, 4 дар электро, блокировка дар, коробкаш боша автомат, климат контрол. Бия капоча уй кака. Марҳамат як ҳолати моторш мебинем бардаро. Объем мотор 1.8 дуал бардаро ҳолати фартуки пеш нозада. Ха японко хушо медонем ки тоза мешавам бардаро. Нарх боша бардаро 88000 сомон боз муомила меша. Тамом саате дастот будашкан ай чихистира. Рақамота бугака 909 07 86 86 марҳамат рақамо зер намудай занзан алоқа дабрем. Марҳамат бардаро боз як Opel Astra ай 40000 поён кадом спецкат ошав мошин камон беш кор дорад, не ки нархи арзанда бардаро. Марҳамат як гирде чарх мезани бардаро. Соло чанд ака? 2000 сол бардаро свечан свети спрайт бад нест. Марҳамат ҳолати тараф бизане лайкора бардаро шумо чанд кам лайкора бизанен ҳам қабо гуфти гапо обуруи хитона кадом айбози ина чипта харидорӣ кадаги нестем будони айҳози харидорӣ кунем. Марҳамат дарои қафо ручной салон тоза 2000 потолок тоза люкдор да биё акаҷон бахшиш. Ду дар пеш электро регировка бакавой коробка боша механик. Биё капочойка соткаи тоза будан комплектация сотка биё. Объем мотор 1.6 простой тимболи. Марҳамат ҳолати фартуки пеш, чашкоҳо задагӣ варид нест. Стойкаҳо кузов мошини тоза. Не ки нархи дастрас 34000 партом ака. 34000 партом. 34000 партом. Ира 38500 бо савдо. 38000 сомон боз муомила мешава. Рақамо тавгу ака. 918 56 7120 марҳамат рақамо зер намудай занзан алоқа дорем лайкора обязательно бизанед. Марҳамат бардаро боз як Opel Astra пеши бузург бардаро саб сафед бахти сафед бардаро Astra бераҳмаш соли 2007 сол дискачои selection солона ҳуҷҷат дора утилизация кардаги тайёр тана шиша краска талаб нест. Марҳамат ҳолати қафош як ҳолати багаж мебинем бардаро. Марҳамат атсекои қафош нозадаи бардаро. Марҳамат ҳолати тараф бахшака тараф бе. Марҳамат ҳолати тараф ҳай мошинча ака бернаш кор надора. Як ҳолати салон шамидем дарои қафои ручной салон топ тоза потолок шам тоза. Марҳамат дар пеш электро регировка бакои ду тарафа мултирул ана колсадор коробка механик кондитсионер капочои кака регировка бакаой гап хабари соус ҷош карн гарин тангдай ку биё кансаниш кор мекуна ка объем мотор 1.4 ая 1.4 тимипор расход 6 литр ай марҳамат ҳолати фартуки пеш нузада
خلاص расходش бардоро 6 литр аби мотор як 4 нақш боша бардоро 59000 сомон боз муомилан ша қай солша гуфтем 2007 сол рақамо та бугу ака 989 30 39 марама рақамо зер навда занзан алоқа дабрӯ марамал бардоро боз як Opel Astra караван соз 2001 сол нархи дастрас бардоро мошин гарени тоза бардоро акай далеҷон айранги ма оту безоран ака мошини диҷа важния соз 2001 лабои тозаватскои худу ҳуҷҷат солна утилизатсия кардаги тавр марама дискачои selection тана шак раска талаб нест бардоро марама ҳолати тараф и багажиш кишода яку хабе як багаж ҳуй мекунем марамад атсекои қафош но зада бардоро тошторка зади ҳама чизош ҷошта мошин кузуфиш тоза бардоро агар қимат ҳам боша қимати беҳимат марамаз як ҳолати ана салон шумо бинем обшивка кандаги даже харошидаги надор поликои вакори хушру дари пеш электро регировка бакавой коробка механик ченджер дошта бардоро капотчика кишода намекушем ози бия акавой ки капота марамаз як ҳолати мотор абиё мотори 1.6 инжектор аккумулятори пачка ҳолати фартук атсекора дидем чихе тоза хушру стойкои ланҷиноно маҷушда то хафакои заводскои ҷушда хулас наш боша бардоро чанд сом 73000 сомон боз муомила мешава рақамо табугака 909 07 86 марама рақамо зер навда занзан алоқа броин марамат бардоро мерседес еклас 111 кузов сборка европа гарени тоза стили AMG бардоро мошин AMG пакет марамат ҳолати тараф марамат як гирда чавна дискачои AMG бампери пеш Америка AMG мошин сборкаи европа инеки европа ҳам тоза мешан ҳам қимат бардоро ду груштела бардоро бампери қафо датчик партроника спойлер панорама марама дари қафо электропакет салончне ки на панама будай бардоро панорамо шаде на панорама без ключовой доступ 4 дар электроска мекова тараф лифт ду тарафа мултирул монитори Range Rover дошта бардоро хай ҳамаи наворотора дора бардоро биё капочои кака хулас двд чорвд тимболи зури зурш буда двд медонед камта шустр мешава расходш кам мешава абиё мотор 7.6 цилиндра бардоро ҳолати фартуки пеш фукшино зада мошин уман задаги дора ё надора ака надора европа худш хай тоза меё нарх боша бардоро 89000 шумо нема қалан ака 89000 сомон боз конкретна муомила мешава бардоро биё рақамо табугу ака 28 5 59 марама рақамо зер навдаи занзан алоқа даброин марамал бардоро ҷон боз як Toyota Corolla 3 навбати сборкаи Америка соли 2013 ака и 2010 ша 2010 сол бардоро марамад як иди чарх мезане хай ҳуҷҷати солона ҳам утилиш кардаги тайёра бардоро марамад ҳолати тараф хай киёра багажашона накшема мешава бакадо худи ё бисёр Corolla қафошон тоза биё иш коғи дарои қафо электропакет марамат ҳолати салон комплектатсия эли мошин Америка буда 4 дарш электро блокировка дар ду тарафа мултирул коробка автомат бардоро монитори Android биё капо чой кака абиё мотор тимболи бо як гашти дуал да кондиционер ама чиш кор мекунам марамат ҳолати фартуки пеш нозада бардоро хулас нақш боша ака чанд сомон меша 90000 сомон боз муомила мешава бардоро рақамо табугу 800 10 71 марамат рақамо зер навдаи занзан алоқа дабрӯин марамат бардоро хундай тухсон нархи дастас кадом спед кад оша ин нархо чиста барои шумои подписчикои муҳтарам фақат шумо лайкора қадрдонӣ кунед лайкора бизанед соли 2013 бардоро солона ҳуҷҷат утил дора ака солона ҳуҷҷат утил дора соли тимболи 2013 нарх медонед нархи гарени арзон ва арзанда омади шери нар бардоштӣ марамат ҳолати тараф як салончаша мебинем дарои қафо электропакет марамат ҳолати салон латасами болош чиқолои хушур кашдагиам 4 дар электро блокировка дар коробкаш боша автомат климат контрол монитори заводскои қад биё капоча кишо ака
мошин халиҷия бардаро ана марамат нек нархи дастад амё 800 000 боло астан поёне бардаро мо стараца кардем ки бо тимболи мотори ди донс қатиёлат фартуки пеш нозада фуки мошин нозада тоза наш боша бардаро 88 000 сомон боз муомила меша. Рақамо та бугу ака 04 869 669 4 тараф марама рақамо зер нода занзан алоқа да бурин.